Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, рафиқон, дӯстон, падарон ва модарон, нафароне ки дар шаҳре Екатеринбург аст ва ба ғайр аз шаҳри Екатеринбург, ҳозир ман дар болои экран як номеро мондам, ки ба ҳамун номеро метавонед занг бизанед ва маълумоти пурраро, ҳаррӯза маълумота метавонед аз ҳамин номерҳо бигиред. барои оне ки бисёртар ба ман занг мезананд, беҳад бисёр занг мезананд ва мепурсанд дар бораи билет. имрӯз як чанд нафар занг зад, ки ай Тоҷикистон рейс мешидай, самолёт меомадай, ай Екатеринбург одаморо мегирифтай мебурдай, рейс мешидай, Москва одаморо меомадай мегирифтай мебурдай. рости гап мо дар ака ҷура ФМС занг мезанед ё ки ФМС мерем, непурсем. ФМС мерем, мегӯяд ки касе кор мекунад, бояд биспурам. ана вақте ки шумо мехоҳед ки аниқ кунед, бисёр одамо дар байни худшон ҳамин рӯз пайдо карданд, ки гӯё ки рӯзи 30 вай мешавад, самолёт мешавад, гӯё ки рӯзи 1 самолёт мешавад. дар байни худшон ҳам хеле бисёр гап шид. баъд имрӯз мо маҷбур шудем, ки ба як авиакомпания муроҷиат кунем, ки возможно билет первого числа или 30-го. ва мо гуфтанд, ки тамоми направление ҷойҳо ба Россия, ай Россия ба дигар ҷойҳо споридан гирем. ана билет нест, на рейс асту, на билет. ва ман хоҳиш кардам, илтимос кардам, ки аз ҳисобе ки мо дар бисёр занг мезананд, ман метавонам ки номери шуморо дар болои экран монам, ки мардум ба шумо занг зананд. баъдан гуфт, ки да, пожалуйста, гуфт ман метавонам ки ҳамаи онҳоро ба саволошон ҷавоб диҳам. ман хеле савол додам, ки дар ҳақиқат бинед рейс ҳаст. аввал сразу гуфт, ки да, Таҷикистон рейс есть. чӣ хеле ки ҳозир гуфтам, ки 1 числа ё ки 3 числа билетай, мегӯянд, ки ҳо, да, есть. ман гуфтам, уточните, пожалуйста, когда есть рейс и сколько стоит билет. баъд гуфт, ки минуточка. баъд гуфт, ки подожди, это займётся несколько минут. Немножко долго гуфт. баъд гуфтам, хорошо, ждать кам. баъд ответ дод, ки дар ҳақиқат гуфт, ки нест. ҳама границаҳо маҳкамаи, направлениҳо маҳкамаи, мақсад авиалинияи маҳкамаи, рейсҳо маҳкамаи, билет нест. ман гуфтам, ки хайр, набошад, номерои телефонтона ҳама мегӯяд чӣ ба наспор, барое ки ҳама ҳар фикр дорад. дар ҳақиқат бояд патена наспорӣ, не ки бо ФМС мера мегӯяд, ки биспор. ваалейкум ассалом. барои ҳамиқа кадоме ки мехоҳад уточнит кунад, точно фаҳма, марҳамат ФМС бирен, патентона барен. баъд аз ФМС биромадан метавонед патентона спорен. наспоратон мақсад намеспорен, ёе ки бигантон наспорен, намеспорен. мо дар рӯза шавай мо лайк ҳастем. рӯзамона шикоидем, аллакай соат мо дар 10 шав шед, 10 аллакай чӣ сар мешавад. ассалому алейкум. ҳама айнони фикри шумо салом гӯяд. канали фикри шумо ба ҳамаи шумо салом мегӯяд. рӯз неста шумо. салом брат, граница кай ҳуй мешавад. кофтуков карда истем. ака дар бораи билет бигӯ. дар бораи билет гуфтесам. ассалому алейкум, созем хубе. шукронаи худо. ман дар бораи билет мегӯм, не ки шумо як лайк азер кунед, бисёр хуб мешавад. дар бораи билет ба ҳамаи шумо расонданиам, бародарони азиз, падар модарон, хоҳарон, нафароне ки моро тамошо мекунанд, гӯш мекунанд, ба ҳамаи шумо ман расонданӣ ҳастам, ки ягон тат приживат накунед, сабр кунед, ҳамаш хуб мешавад. аммо кадоме ки мега билет ҳаст, рейс ҳаст, дар тамоми Россия ҳозир фақат паника биромадааст, ки рейс ҳастай, рӯзи 1 ё ки рӯзи 30 рейс ҳастай, самолёт меомадай, тоҷикоро мегирифтай, Россия мебурдай. ҳозир мо як авиакомпания муроҷиат кардам, гуфтам, ки хеле рейс бошад. ман гуфтам, есть у вас Таҷикистон рейс? ба гуфт, ки ҳо ҳастай. гуфт, чанд қа билет дар кор, чанд касен шумо? гуфт. ман гуфтам, ки
такой человек, гуфтам, у меня очень много клиентов, гуфтам. Бисёре гуфтам, одамои ма гуфтам, барои ки ман дар YouTube канал дорам, бародарам ма хабар мекунам ки билет шудааст. Гуфт ки шаст уточню, гуфт. Баъд уточнид кард, гуфт ки ягон направление кушодагӣ нест. Ҳамаи ҷо маҳкама. Пока неизвестно, ки кай ҳуй мешавад. Ба ман пурсидамш ки известно, когда открывается или когда будет тест или билет. Гуфт неизвестно. ҳоҷӣ куҷо ба шумо ишкаматон гурусна неку рахсат Санкт-Петербург. Дар бораи канали фикри шумо. Салом алейкум, Парис. Ҳоли риск шуда намешавад. Маълум нест аст. Маълум нест аст ки как шуда мешавад. Ба ҳамин хотир ба ҳамаи шумо ман расонданиам ва гуфтаниам ки чизе ки мо мегем, чизе ки бо ман мегӯм шуда ки чизе ки мо мегем шумо бовар накунед. Барое ки Россия як тактикаи хуби беҳтарин дорад ки имрӯз як ҳафта агар бигӯяд ки 3 моҳ кушода мешавад, як ҳафта агар байни як ҳафта дар мушкилиёт ягон беҳбудиё шавад, ҳафтаи дигар кушода мекунанд рейсҳоро. Барои ҳамин қадр вақте ки мо мепурсем, пурсиш мекунем, ҷустуҷӯ мекунем, мехоҳем ки фаҳмем ва ба шумо бирасонем, мегӯяд ки пока нету билет, ну возможно мегӯяд али шидан мешавад. Мақсад пайдо шиданаш мумкина мегӯяд. Точный ответ наметавонад ки рейс нест ё ки намешавад. Дар ҳақиқат границаҳо мегӯянд маҳкамаи рейс нест, ягон направление парвоз нест. Аммо шояд ки бо дар байн тағйиротҳо пайдо шавад. Аз ҳамин ҳисоб вақте ки мо шумо да мегӯем ки тамоман рейс нест, хотиртонро ҷамъ кунед, як мебинем ҳафтаи дигар иншоалло ки ҳам билет мешавад, ҳам самолётҳо мешавад, мардум рафтаистанд. Баъд мегӯянд ки ҳоҷӣ мақсад шумо шайтонӣ кардем ё ки дурӯғ гуфтем. Мисли янем патен. Ҳамин қадр гуфтем ки патена спорем, ана бировардем ки мақсад инаҳа Иззат Амонов мегӯяд ки наспорен, фалониҳо мегӯянд наспориден, бо бисёршон мегӯяд ки ана қапидан бурдан штраф мекунанд. Калцо ва кай мераи ҳоҷӣ, бачаҳо телефон кардестанд. Акӯ мо интизор шуморо интизорем. Фикри шумо 130 нафар дар аэропорт мардум ана шуморо интизоранд, маро не. Ҳамин касал Россияда бисёр шида ё ки кам. Ана рости гап бисёр шидеста, беҳад бисёр шидеста. Ҳар рӯз ба он процентиш зиёд шидеста, кам не. Иншоалло мо дуогӯ ҳастем дар ҳаққи бародарони ғариб иншоалло. Баъд мо ҳам мехоҳем ки ҳамин границаҳо кушода шавад. Мо ҳам билет фурӯшем, фоида биёрем, мақсад ягон чи аз шумо фоида биёрем. Моро мехӯрад ки шумо пеши падару модаротон, пеши фарзандотон равем. Ана ягон кас хирсан нест аз маҳкам шудани граница, ягон кас хирсан нест. Фикр накунед ки Россия хирсанда. Россия чӣ қадар даромадаш аз ҳисоби ҳамин мигрантҳояст, не ки маҳкам карда. Чӣ илоҷ? Ҳоҷӣ патен суперем точно ё не? Точно ман мегӯям ки канал фикри шумо патена шумо супоре, барои ки шумо кор карда истодаед, корхонае ки шумо кор мекунед унҷо кор карда истодаед. Патена супоре. Карантина дароз кардагиам бессрочный. Иншоалло ки дар моҳи май оста бо ҳар хел ҷоҳоро кушода мегиранд. Иншоалло границаам кушода мешавад. Ассалому алейкум ҳоҷӣ, худованд шуморо нигаҳбон дорад. Раҳмат Асроҷон, худованд шуморо нигаҳбон бошад. Ина мехе бародаро, ана барои ҳамин ман имрӯз беҳад бисёр мардум занг задан, пурсиданд ки ака авиакассаи шумо бояд бидонед. Ман гражданин мухлисотон пурсидестам. Саломат бош. Точно супорем ки мо пурсидем, мегӯянд супорем. Бале, супорем хубтар мешавад, беташвиш мешавад. Бисёр одамо наспоридан, ана азоб кашидаам. Баъд гапошон зиёд шуд, корошон зиёд шуд, патенашон сӯхт, мақсад ҷои коршон аз даст доданд. Ва алайкум ассалом алейк.
به همین خاطر برادران عزیز، هر کس که امکانیت دارد، مثلا شرط شرایط دارد، کار کرده ایستاده است. باز من میگم که امروز ما سوال دادیم درباره پتن. گفتن که نفرانی که کار کرده ایستادن سپورن. نفرانی که مقصد در یک کارخانه کار میکنه که همون کارخانه محکم است، همون اسپورن. هر یک کارخانه که مثال هسته و تحت نظارت مقصد فیمیس هستن، میدونن کجا کار کسه کجا کار نکسه. کانال فکر شما، من در خانه در تاگانسکیریا در کوچه بیبلش، من در همین جایم. اگر پتن نسپریم 3 ماه پس گرانیتسا میکشوین، گرانیتسا گذاشتن ایستر کردم. اکین فیمیس میدونه برادر جان حاجی خیراس کدسته هم یا برادر حاجی خیرو را سورو کردسته، خیرو را همه کسا کردستیم. راهوی شد خیلی راهوی نشد. درباره خیر سروب میگن یا که خیر کردستم، پنج از آن اکای سروب بهترین شخص است. اکای سروب که در همین وقتی که کرانتین یک ماسکه را یافته نمیشود یا که یک دونش 100 سم ای 35 سم سر میشود، 1000 دونه 1000 و چند دونه آورد به پول ده همون بین همه جوان مردایی که خیر کردن در همونجا ما که با مردم تقسیم کنیم. براتو лайка биҷакин. Саломон бошед. Ака меган то 31 граница ҳуй меша. Хайш мо догу ҳастем ки пеш аз 31 ҳуй шава. Не ки хай худо худаш медонад. Ин гапҳо дуруст, ҳаматон патенро супурен. Агар насупурен месӯзад. Кор мекунед ё не фарқ надорад. Ҳоҷи Раҳмати Калон барои хабарҳои нав. Ба ҳаққи мо дуо кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. ҳамаро салом гӯед. Айноми канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем. Фикри шумо дар фикри мо шумо будааст. Шумо низ дар фикри шумо ҳастем. мақсад мо ҳам дар фикри шумо ҳастем. Саломат бошед. Фикри шумо беҳад як канали хуб аст ки ба мо ваъда додагия ки 130 нафаре ки дар аэропорт аст аз аҳволашон бохабар мешавад. баъдан мо як газел ташкил мекунем, иншоалло хурока мебарем, метиҳемшон худо хоҳад. ана бародароне ки дар бораи акай суроб гуфтанд, акай суробам ҳамчун ранги шумо ранги мо як бародари хайрхоҳ ҳастай. як бародари хайрхоҳ ҳастай, як бародари хубе ҳаст ки то нисми шаб овоз ман наворҳоша агар монам дар ютуб нисми шаб шуда ҳамаи мо шумо дар хона нишастаем. бародар гашта баргашта хеста рафтааст мардум да хӯрок тақсим дорад. ҳозир мақсад ҳам бародар ма вақте ки айкор ҷамъ кардам, бародар охирон Блинский десад як модар буд ки хеле шароиташ вазмин буд. як ҳафта шид ки як ҳафта шидааст ки аз бехӯрокӣ танқисӣ мекашад. фақат менависад дар WhatsApp имрӯз очираташ расид, навбаташ расид. ҳамин бародар шабам шид рафт расон. нест хеле ҷавонмарде ки то хуфтана бигем да, то вақти таробера ба дигарора хӯрок бикаша. бародаро меян мегӯянд ки мо хизмат мекунем, мо барои хизмат омадаем. мераванд то соатҳои 5-6 зур баъд аз шом уже то шом мекашанд. мегӯянд ки бо мебаранд обратно чизо мемонанд ё ки бо пага. ин бародар якта ба якта хона бурда расон. ҳозир ман дар ҳамин эфир як модар занг зад, гуфт ки раҳмат астағфируллоҳ наист дар ҳамин боло биромад, гуфт ки раҳмат ки мақсад оварда расонда. ана Блинский десад як модари тоҷик будааст. дар ин ҷо бисёр модаро аз мо норозигӣ карданд ки шумо интихоб мекунед ва хӯрокҳоро ба ҳар нафароне мебаред ки мақсад шароитшон хуб аст. дар ҳақиқат чунинам буд, не ки дар байни мо марди хайрхоҳ ва аз барои Аллоҳ кор мекардагиш бисёртар аст, ки мебара на хеш табор, на ҳеч ки якта хеш боша, сета хеш боша. охир як мошин 30 оилара борша, 40 килои 35 килои мебара. 30 15 25 мақсад мебаранд ҳамин оиларо ҳар рӯз тақсим мекунанд.
бо ҳатто имрӯз ҳамин хешед ки мо заказ кардем, ҳамуро гуфтем ки биёрен дар магазини мумонем. Як модар бо фарзандаш ва ба як духтараша, як фарзандаш дар инҷа зиндагӣ мекард. Ана вай кардем, оварда додем. Боз як модари дигар бисёр илтимос кард ки мо мақсад аз ҳамин сағирахонаи ҳамин Россия бигем, кӯдак фарзанд гирифта калон кардагиам, мо шароит мувазмин аст, сағира дорем, мақсад дар хонамон мо муҳтоҷем, чанд қашид аст наистесем, наовардесем. Баъдан мо гуфтем ки ҳамонро скриншот кунем, мо дар партоем, мо иншоалло мепартоем. Оча навбаттон омад, иншоалло ки ба шумоам мерасад. Дар шаҳри Екатеринбург ба фикри мову шумо 100,000 тоҷик зиндагӣ мекунад. Агар 100,000 200,000 ам бошад тоҷик, якташ дар Пишма зиндагӣ мекунад, дигараш дар Калцово. Аз инҷа ба оҷа рафтан аллакай ним соат вақт мегзарад. Ёе ки як хелаш дар Блинске, якташ дар Блинбаевске. Аҷа ба оҷара ним соат раҳай. Ба ҳамин хотир кӯшиш мекунанд бародаро ки сари вақт рафта расонанд, аммо наметавонанд. Ин кори мо иншоалло ки хеле дуру дароз давом мекунад. Дар наворҳои мо дуроем бин рақами реквизити карта ҳастай, рақамҳои WhatsApp ҳастай, бо ҳастай номерҳое ки шумо метавонед занг занед. Лекин ман боварӣ дорам ки ҷавонмардои хайрхоҳ дар моҳи шарифи Рамазон хеле бисёр ҳастанд. Иншоалло моро дастгирӣ мекунанд, ин кори мо давом метиҳад. Худо хоҳад давом метиҳад. тӯли як моҳи шарифи Рамазон не, тӯли 2-3 моҳи карантин иншоалло ки ин кор давом метиҳад. Ба оилаҳое ки мо хӯрок бурдем ва шарти шароиташон вазмин аст, иншоалло ки бо ҳафтаи дигар боз мебарем. мо ҳозир аниқ кунем ки дар куҷо дар ҳақиқат ҳастанд оилаҳое ки мақсад муҳтоҷ ҳастанд. ин хӯрокае ки бурданд, ин хӯрокаро мебаранд, мемонанд. ин ҳафта истифода барен, ҳафтаи дигар боз ҳамин хел такрор ба такрор иншоалло ки бурда мерасонанд. раҳмат додарҷон, худоҷон дар моҳи шарифи Рамазон саломат бошед модари азиз. ана ма як падилитса кунам ҳамин навора, шумо хафа нашавед. Шумо бародаро метавонед падилитса анам кадоме ки падилитса мекунад, ташаккури зиёд. Сеюм расҳо ҳастанд, чӣ хел билет харем? Ана беҳтарин савол додед. Сеюмда рейсҳо ҳастанд, мегӯяд чӣ хел билет харем? ҳозир мо тафтиш кардем, ягон намуд рейс нест. Тамоман рейс нест, ягон кас намедурад, ягон кас намебирояд. Агар шумо фаҳмида бошед ки рейс ҳаст, аз куҷо фаҳмидед? Аз ҳамонҷо харидан гиред. Мо бошад дарак надорем, намедонем аз куҷо харидан дар кор аст ва дар куҷо билет ҳаст. Агар мебуд мақсад мо шуморо мегуфтем ки шумо марҳамат биёед аз мо билет бигиред, рейс ҳастай. Аммо рейси самолёт нест, границаҳо маҳкам аст. Агар рейс бошад, танҳо метавонед шумо аз аэропорт агар дар Екатеринбург бошед, Калцово марҳамат равед ё ки занг занед. Номаълум билетфурӯшӣ кай сар мешавад, номаълум. Агар бигӯем ки мақсад мо шунидем ё ки дидем ё ки гуфтамон ки рейс аст, шумо метавонед аз аэропортҳо бохабар шавед, аниқтарша фаҳмед. мо тақвими моҳи шарифи Рамазон дар кора. Марҳамат биёед ба салон Свия Самбой биёед, метиҳмтон. Агар ки дуртар бошед, номерҳои моро сахранид кунед, иншоалло ки мо бо воситаи WhatsApp ё ки имо шуморо мефиристонем. Номерҳои мо +7 982 982 69 охириш 5 ака даруни Россия худаш кор мекунад. Даруни Россия баъзе шаҳрҳо кор мекунад ва баъзе шаҳрҳош кор намекунад. барои ки ай Москва бисёр омадан, дигар шаҳрҳода аллакай коронавирус овардагиам, ки дар тамоми Россия ай Москвада беҳад бисёр ай. марҳамат бародарони азиз, кадоме ки нав омад лайка зер кунад, саволша марҳамат нависа. Агар савол дошта бошед марҳамат нависен.
Акай Самбой кай хайр мекуна. Иншолло насиб акай Самбой хайрам куна, ба фикрам ки шумо намефаҳмед. Барои ҳамин зиқ нашед. Ҳоҷи бобо зинда бошед, саломат бошед. Ака хеле ки бугӯӣ ки ман хайр кунам, ту бубинӣ, иншолло ки ту дар ҳаётат намебинӣ ки ман чӣ хел хайр кардам ва кай хайр кардам. Салом ҳоҷӣ, чӣ хел созӣ? Мегӯянд да граница ҳуй мешавад дар рӯзи заростай. Насиб иншолло номаълум аст, хай ҳуй шавад, беҳад хуб мешавад. Рости гап хабар надорем. Мо аэропорт занг задем, гуфтанд ки сиюм аниқ. Мегӯянд занг бизан, ҷавобшон метам, барое ки ма билет дорам. Сиюм билет дорӣ? Марҳамат, табрик мекунем. Имрӯз Радиои Озод гуфт ки 29 числа Екатеринбург, 3 числа Тоҷикистон фақат касони гражданин мебиёед, аз ин тараф ки мерад намедонам. Салом алейкум, брат, самолетҳо кай мепаранд? Ва алейкум ассалом. Радиои Озод ама шумо дар он қадar гуфтанем ки Радиои Озод ҳамчун як хайб ҳамин наворҳоро пешкаши мардум мекунад. Ман мегӯям ки хайр мекунад. Ман мегӯям ки хайр мекунад. Сум билет месӯзад, мекунад. Суми билет намесӯзад. Ҳоҷӣ масҷидҳо кор кардаистанд? Не, масҷидҳоро махкам кардаган, танҳо як масҷида эфир рафтаистааст. Тамом. Прямой эфир. Эфиррошо ман гирифта дар канала мепартам. Саломсозӣ ҳоҷӣ. Шукронаи Худо. Бародаро, фаромӯш накунед ки Радиои Озодам мисли мо як блогер аст. Як блогер аст. Агар як хабара биёвақт шаб хоб намеравад, хеста ҳамон навор мекунад, мепартояд. Агар вай блогер намешед, ҳеҷ маҳал барои мо шумо ин қадар ташвиш намекашед. Вай барои мо шумо ташвиш намекашад, вай барои канали худаш ташвиш мекашад. Салом ака, айнами бачаҳои Қизилқалъа. Саломат бош, бачаҳои Қизилқалъа. Ҳоҷӣ, саломатиҳо чӣ хела? Эҳтиёт кунед, тасб надоред охе. Вуроди тасб надоштам чанд қашида. Раҳмат, шукронаи Худо созам. Салом номи бачаҳои Березовский. Худо нигаҳбонтон бошад, бародарони ки дар Березовский ҳастен. Ҳаматона Худованд нигаҳбон бошад, бародаро. Чорум база чаро қапидан? Сабаби асосии қапидани чорум база, бародаро, мегӯянд дар чорум база ҷанг шидагианд. Омин, зинда бошед. Дар чорум база ҷанг шидан, ҳамаша қапидан, аэропорт будан, спецприёмро маҳкам кардан, мегӯям. Салом ай бачаҳои Декавоз, зинда бошед, шерони нар. Ана боз ба ҳамаи шумо ма гуфтанӣ ҳастам ки аниқе ки инами ранги мову шумовори барои Радиои Озод ҳарчи мепартоянд хабаруро вай мегира, пешкаши мардум мекунад. Канали фикри шумо дар фикри шумо ҳаст, шумо низ дар фикри мо бошед. Саломат бошед. Салому алейкум ба кулли мардуми мусулмони дунё. Зинда бош, бародарҷон Баҳрулло. Ака, мо шуморо гуфтам ки ман билет дорам. Ман фаҳмидам шумо билет дорем 30 апрел. На шава месӯзад ё ин ки илтимос аввал худаш. Бародарҷон, намесӯзад, бе ташвиш. Иншолло рейс нашавад, билети чутра бо як моҳи дига бо пас мепартоянд. Иншолло набояд бисӯзад. Салому алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Кай ба билет мешавад? Иншолло насиб билет шид, шуморо хабар мекунем. Ассалому алейкум. Как здорово, брат. Аллоҳу ба шукр, всё нормально, братҷон. Ҳама хуб аст, шукронаи Худо. Шариҷон, спасибо, ҳама садай. Раҳмати калон ака. Саломат бошед. Барои ҳамаи бародаро рейс мешавад, намешавад, рейс ҳаст ё нест, и ҳамаш угадат кардаистанд ки шояд ки аз ҳисоби ҳамаи билет, ҳозе ки ҳама ҳушу гӯшаш хаёлаш дар билета, шояд ки аз ҳисоби ҳамаи билет хайб шавад. Як наворе ки партоем ки хайб шавад. Раҳмат калон. Ҳоҷӣ, тасб накунед, худатона эҳтиёт кунед. Ҳоҷӣ, шумо инсони хуб, раҳмат, шумо беҳад инсони хуб ҳастед, фикри шумо. Узбекистон тоже есть билет. Узбекистон нету, просто мы сегодня точно узнали, что Кыргызстан улетал одна самолет, чартер, который приехали люди, отсюда забрали вот кыргызов 100, если не ошибаюсь, 100 кыргызов сегодня утром улетали домой. Салом, бародар, дар бораи
билет гап задан вай ба фикри ман ё чатира расона ва ё гражданин хуҷа меёранд. Россия Айтоҷикистон агар хато накунам. Рост мегӣ бародарҷон. Умарҷон рост мегӣ. Ака Москва, Екатеринбург кор мекунад. Номаълум бародарҷон, фақат айкалцова метавонед анихнед. Ҳамин карантин кай тамом мешавад? Худо медонад кай тамом мешавад. Салом алейкум ҳоҷӣ, билет ҳаста? Билет нестай бародарҷон. Ака илтимос ҳамин масъалаи патена ябо анихка иншолло як бор конкретно худо хоҳад худо мерам анихш мекунам. Тоҷикистон раҳмат брат за информация. Буд здаров бародарҷон. Патент аниқӣ надора охир. Як бор дигар ман шуморо мегӯм. Ҳамин рӯз мо дар ҳақиқат шиштем ҳамун законоро якта ба якта хондем. Маро салом гӯед. Хобои индиски гӯед. ҳоҷӣ ман рафтам. Фикри шумо худо нигаҳбонтон бошад. Касе ҳаминҷа ҳастай бидурен дар канали фикри шумо якта лайка зер кунен, колокольчика зер кунен ки бародар хирсан шавад. Ака ҳамин Новосибирск, Санкт-Петербург ҳастай. Бародарҷон ҳамаатонро мегӯм ки кадоме ки аниқ карданӣ аста, ягон блогер, ягон авиакасаро напурсен. Дар байни мо пайдо мешавад чунин авиакасо, чунин бародароне ки барои шумо билет тайёр мекунанд. Билет тайёр мекунанд ки билет дар ягон ҷо вуҷуд надорад, ба шумо фурӯхта мешавад. Ба шумо дар ин ҷо ҳам месӯзед, дар вақти карантин двайной месӯзед. Мо ФМС рафтем, гуфтанд ки насупоред. Не бародар Қосимҷон мегӯяд ки мо ФМС рафтем, мегӯянд ки насупоред. Напурсиде ки кадом одамо биспоранд ва кадом одамо наспоранд. Вақте ки шумо дар ягон ҷо кор кунед ва корхонаи шумо кор кардаистад, бояд шумо супоред. Нараҳмат брат, саломат бошед. Устод блогерҳои устод Садои умед. Блогерҳо устоди Садои умед. Ман ака имрӯз рафтам ФМС, мегӯяд ки и дурӯғай, анализировать мешавад. Правильно, анализировать мешавад, агар платит накунед. Якташон рафтан бародаро гуфтанд ки биспорен, якташ гуфтад ки ин бародар рафтааст ки наспорен, ин бародар дигар рафтааст ки анализировать мешавад, агар наспорен, биспорен билета, патена. Мегӯянд Тоҷикистон агар ҳуй шавад, самолётҳо агар бипаранд, Тоҷикистон ба 2 ҳафтада карантин мешина ё не? Ответте. Карантин мешинем ё не? Аллакай Тоҷикистонда уже аллакай карантина шиштагиам бародарон. Путин эълон кард ки имрӯз карантин то 11 май давом мекунад. Бале, тамом 12 бояд тамом шавад. Дар телевизор прямой эфир эълон кардан. Ман ҳамин рӯз тамошо доштам, рост мегӯ. Ӯзбекча биласизме? Ӯзбекчанам биламан. Билет мефурӯшем? Билет намефурӯшем, барое ки ҳама ҷо маҳкамай. Дар ҳақиқат новостиҳо мебироянд, хабарҳои нав мебироянд, лекин иро фаромӯш накунед ки агар худо нишонад ҳамин коронавирус кам шавад, барвақта ҳуй мекунанд амара. Агар ки бисёр шавад, ҳеҷ кӣ нагуфта бо мешинед, 3 моҳи дигар бо мешинед. Агар на самом деле гап ростай, ҳоҷӣ охир шумо ёд саломат бош. Фикри шумо мегӯянд ки сагбача калон кардам газетбанди пома. Билет намефурӯшӣ, чӣ реклама мекунӣ? Реклама накардесам, хабар расондесам бародарҷон. Билет фурӯшӣ ӯзи манъ карда шудааст. Билет намефурӯшӣ, чӣ реклама мекунӣ? Билет сотиляттimi? Ҳозир билет ёq да, ҳозир билет bizdan ёq. Билет ёq nimага ёq? Чунки граница закрита. Бародар ҳамин рейсо кай ҳуй мешавад? Иншолло насиб границо ҳуй шавам, билет фурӯшӣ сар мешавад. ҳозир номаълум. Салом алейкум, сози хуби ҳоҷӣ. Салом ҳоҷӣ. Ва алейкум ассалом. Ҳама дӯстлар, опалар, акалар, мен сизга айтаман ки граница закрит. Қачан граница очилadi, biz билет сотамиз. Ҳозир bizdan билет ёq. Чунки граница закрит. Ба фикрам шумо арзон мешавад ки қимат билет. Ба фикри шумо арзон мешавад билет ё қимат? Арзон мешавад иншолло. 100% сагбача калон кардам, почаки хидматгази. Аз куҷо меояд ҳоҷӣ? Саломат бош. Салом бародаро, худованд ҳамаи мусофиронро нигаҳбон бошад. Саломат бошед бародаро, шуморо худованд нигаҳбон бошад.
дар ин ҷо бародароне ҳастанд, модароне ҳастанд, ки бо забони русӣ, забони тоҷикӣ моро намефаҳманд. Ба ҳамин хотир ман кам-кам узбекӣ гап мезанам ё урусӣ гап мезанам. Аз шумо бахшиш мепурсам, бародаро. Салом, бародар, худованд ҳама мусофирон нигаҳбон бошад. Салом, ҳоҷӣ. Ва алайкум ассалом. Аз шумо узбекин ё тоҷик? Ман тоҷикам, узбекчаам гапираман, урусчаниям гапираман, башқа забонам биламан. Башқа язикам гапирамас. Фаҳмод. Салом, ака мегӯянд, ки рӯзи 11 число мекушодааст. Фақат мошинҳоро мемонданд, ки расмӣ. Намедонам, шояд ҳамин хел бошад. Ин хел бошад, бо хеле хуб аст. Калаву поча нагуфтед чанд сум дар Арабистон буд? Калаву поча ами ҳамагӣ ба фикрам 16 риёлай. 16 риёлаш намедонам чанд мешавад. Ба фикрам 200 мешавад. шумо аз Тоҷикистон аз куҷош? Аз Якачинор. Салом, ҳоҷӣ, худо нигаҳбонтон бошад. Раҳмат, дӯстмурод, худованд шуморо нигаҳбон бошад. Узбекиро медонистиа? Узбекиро медонам, кам-кам гапираман. Кам-кам узбекиям гап мезанем, кам-кам медонам. Лайка ҷиқен, брато. Дар як мард 40 забон камай. Саломат бош. 40 ҳунарро шнида будам, 40 забонро нафаҳмидам. Зинда бош, бародарҷон. раҳмат барои суханои беҳтарин. Зинда бошӣ, ҳоҷӣ. Шумоам зинда бошед. Худованд нигаҳбонтон бошад ҳаматонро. Гап занем, ку бародаро. Салом алейкум, ҳоҷӣ бобо. Таганский ряд кор карда. Ман имрӯз мехостам, ки як навор кунам дар бораи таганский ряд, як бор эфир кунам ва дар бораи таганский ряд гап занам. Иншоалло, ки чӣ хеле ки шумо медонед, забон донед, ҷаҳон донед. Бале. Чӣ хеле ки шумо медонед, сози акан, соз раҳмат, Баҳромҷон. чӣ хеле ки шумо медонед, ман дар территорияи таганский ряд зиндагӣ мекунам ва хабарҳое, ки дар таганский ряд мешавад, аз канали мо мефаҳмед. Таганский ряд ҳозир времени маҳкамай. Забон донед, ҷаҳон донед. Албатта. Таганский ряд ҳозирашда маҳкамай. Кай ки кушода шавад, иншоалло хабарҳои хубро аз мо мешунавед. Фақат чанд боре ки ман мегзарам ба пешаш, фрукти овуши магазини сари рашк кушодагиа. рӯзаро кушоед. Вақти ифтор шуд дар Москва, ба фикрам вақти ифтор шуд, мода аллакай вақти хуфтан шуд. Самолёто паридестан, тиҷике. Самолёто напаридестан, братҷон. Брат, ти на таганский ряд работаешь, рынок работает. Шарифҷон, я на таганский ряд работаю, рынок не работает. Рынок фрукты, овощи, мясо, рыба, которые сделали недавно, рядом Тяньшин кафе, там работает и все. дар ҳаққи ғарибон дуо кунед. Иншоалло. Акат табрик, дар эфири шумо якум бор 101 одам тамошо дорад. 101 лайк мешид, зур мешид. Раҳмата, и якум бор нест, бародарҷон. Вақте ки ман дар пеш назди оби Замзам будам, 200 чанд одамам дар эфири мо даромадагӣ буд. Салом, ҳоҷӣ, мо патент месупоридем, чӣ мешавад? Насупоридем, чӣ мешавад? ҳоҷӣ, точно рафтам. Шаб ба хайр, худо нигаҳбонат бошад. Бародароне ки патент насупоридан, агар шумо кор накунед, ё яке дар корхонае кор кунед, ки корхона кор накунад, ягон чӣ намешавад шумода, иншоалло. Агар корхонае ки кор мекунад, шумо кор кардаестед, патент насупорида бошед, патентон сухтагӣ аст. Бачаҳо ҳама каса илтимос лайка биҷиқен. Илтимос, саломат бошед. Раҳмат, бародаро. Ака карес ела мешавад. Иншоалло насиб ела кишид, хабартон мекунем. ҳозирашда номаълумай. Самолёто кай мераванд тиҷика? Мо дуо мекунем, ки худованд ба барвақтӣ рахшона кушояву барвақттар бираванд. ҳозирашда номаълумай, бародарҷон. Кай граница ҳуй мешавад? Номаълум аст. ҳоҷӣ умра чанд сум рафтанаш? 71 000 шида буд. Баъд аз мо 71 000 рафтан мардум. Граница номаълум аст. Самолёто рейсо номаълум аст. Акай ҳоҷӣ парвизбой, созен хубен, шукронаи худо. Хутон хуб астен, нағз астен, ҳама каса чиёл дорем. Кадоме дар эфири мо иштирок дорад, хеле миннатдорам. ҳазор раҳмат. худованд гузаштагонтонро тариқи раҳмат шоистаи ҷаннат кунад. ташаккури зиёд, ки ҳамин хабарҳое ки мо пешкаши шумо мекунем, шумо аз мо мешунавед, ба дигарро паҳн мекунед, мерасонед. Ака, мо дар дворник кор мекунам, патент супорам,
як маслиҳат те брат кор кунӣ биспорӣ ҷ гап надора кай мекушоянд парвозора худо хоҳад кушода шава хабартон мекунем ҳоҷӣ зинда воҳим маро пули патена биспор ина шидку ҳоҷӣ зади воҳима пули патена биспор ина шудку чӣ шид пули патена ҳичи нашида чанд рӯз ҳоҷӣ шукронаи аллоҳ акаҷон нас раҳмат зинда бошем бародарҷон ака ҳоҷӣ ба наздикӣ сарҳад мекушанд худо хоҳад кушода мешавад ака билет чанд сумай аз шумо пурсем раҳмат хуб ҳастем салом ака салом алайкум ҳоҷӣ билетҳо чандум пул примерно ай Москва то Хуҷанда 12,000 қиматаш 12,000 мешавад ай Тоҷикистон чанд сум ба ҳаҷи умра акай ҳоҷӣ ай Тоҷикистон рости гап намедонам аниқша мо дар шаҳри Екатеринбургем аз шаҳри Екатеринбург тамоми маълумотша дорам Путин бахшид ҳамон одамое ки ма ози шумо да як мисоли оддӣ меорам Таганский район касе кор мекунад Таганский район кор мекунад Таганский район худаш кор накастай мардумаш кор накастай барои ҳамон одамо бахшида шуд нафарони корхонае ки кор мекунанд мардум кор кардаистанд даромад доранд барои ягон кас бахшидагӣ нестай самолетое ки Тоҷикистон мераванд барои гражданинои Россия тоҷикоро мебурда бошанд ин исм мумкин баранд тоҷикое ки дар ҳамон даруни аэропорт маҳкаманд мумкин ки ҳаморо баранд то 15 июна патент намесупурам намедонӣ то 15 июна патент намесупурӣ намедонӣ то давлатҷон мо медонем неки аниқ нестем ҳоҷӣ суханҳо намешкане лайк ҷиқидӣ ва сухани дӯст шиканад гардани шайтон зинда бош раҳмат умар хаём худо нигаҳбон боша акай парвиз ҳолям дар таги мост Таганский ҳо мо да ҳамуҷа Таганский радаем рез ҳуй шидай иншолло ҳуй мешавад салом алайкум ака кай ҳуй мешавад худо хоҳад ҳуй шава хабартон мекунам салом алайкум ҳоҷӣ ман шунавидам самолето ба боридеста мега ҳамин роста ё не самолето рафта омадеста ин номаълумай салом ҳоҷӣ Уральские авиалинии Тоҷикистон гражданино биёрад ва Екатеринбург билет фурӯшанда иҷозат доданд не иҷозат додагӣ нестанд салом алайкум ҳоҷӣ роҳи Тоҷикистон ҳуй мешавад иншолло ҳуй мешавад акай парвизҷон мара ба фикрам нашинохтӣ дар байни иққа одам Раҳимҷон Давлатов шояд ки ака раҳо кай ҳуй мешавад иншолло ба наздикӣ салом сози ака соз раҳмат ай Москва чӣ хел бирем иншолло самолето ҳуй мешавад самолета сур шуда меравӣ точно кай кушода мешавад границаҳо примерно баъди моҳи май июн июл то сентябра ака пули патена супорим рафтем аппарат кор намекунад ҷои патент қабул кунӣ саломат бош Сбербанк рафта супорем салом алайкум ҳоҷӣ дар WhatsApp навистам 3 соат пеш то ҳоло нахондан иншолло ки мехонанд ташвиш накашем барое ки ҳозир 3 соат шид ки ҳамин мардум дар ҳамин шаҳри Екатеринбург гаштестай дик ма да видео рӯи кесае ки мо дар ин падес шаб шида дар ин падес хӯрок мондесем дар у падес хӯрок мондесем ина хӯрокавора оварда расондесем гуфта ма да партофтесам ки акай парез бибин бо пага наша ки ин бародарора бугӯй ки мақсад ёрдам накадем ака якта дар бораи патент иншолло як бародармон дар шаҳри Екатеринбург ҳаста ки дар бораи патент дар бораи гражданство дар бораи гирифтани гражданство наворбардорӣ мекунад комил теҷа ба фикрам мо муроҷиат мекунем иншолло як навор мекунад ассалому алайкум акаҷон аз Москва кай мешавад худо хоҳад ба наздикӣ рес мешавад неки номаълум 1 моҳ пас ё ки 2 моҳ пас салом бачаҳои ваҳдат мегӯянд чӣ хайр کنیم خداوند خیر شما را قبول کنند انشالله که نیت نیک داشته باشین هر چی خواهین خیر کردن گیرین قمسنگی نرفتین حالا نه نشید رفته حاجی سوزی هم بچه که قمسنگی بود نمرش نداد راستی گفت جیانش چند بار سپوریدم نمرش نداد که من راهم شاود اونجا داخل کوچه نمونم السلام دو در جان و علیکم و سلام ترابه نرفتی حاجی نه امروز نرفتم من راستی گپ ترابیده نیستم من وقتی افیر میکنم الان در خونه ام برای ما اونجا رفتم 5 نفر زیاد آدم راه نمیته که خبر میگرفتم کو
این قحق خبرت میگفتم رحیم جان دولت خیر خداوند از شما راضی باشه. بعد دهم هوی میشه و انشالله نه نامعلوم خدا میدونه شاید که پیش از دهم هوی شوه مو майда محکم май мои майда маҳкамай бале мои майда маҳкамай граница саломат бошем ҳоҷи ҷон худованд нигаҳбонтон боша. числоша намедонӣ кай ҳуй меша не бародарҷон беҳрӯз числош номаълумай. Здравствуйте, скажите пожалуйста, в Таджикистан кто в Таджикистане гражданин Россия они может? Конечно не может. Ака сози эчи просу ака просу эчи просу ака ман наздики акатон рафтам будам шумо ҳаҷва будем. Саломат бош раҳимҷон ҳоҷи худат ай паша дара мешай ман худам ай паша дара мешам ҳо чанд сум боша номаълум кадим мачида буд ҳоҷи урӯз да таробеҳ бародарҷон таробеҳ да мачити шаҳре Екатеринбург да Бажовай имрӯзам рафтеста. Скажите пожалуйста, у кого есть ВНЖ они тоже может прилететь обратно? Они может, если будет самолет. Салом ҳоҷи амиҷа ҳаҷ чанд сум меравад? Ай 56,000 сар мешавад то чанд ҳазора то 80 чанд ҳазора. Ман ҳамон Қумсангин гуфтам равен ку акаҷон фаҳмон неки ҳамон адреса надодем ки куҷо бурем. Қумсангин калона як дӯст доштем мехостем ки равен хай шав дар хонаи мо бесем рости гап номраи телефонша наёфтем. Салом брат Ресо Сургут кай мешавад бошад? Иншолло шава бародарои Сургут хабартон мекунем. Салом алейкум. Алейкум ассалом ҳазрат аллоҳ ҷазои хайртон бидиҳад беҳтарин кор кардем истода хайр ба муҳтоҷ дар назар дорам. Саломат бошем бародарҷон. Салом алейкум акай Парвиз агар рейс ба Тоҷикистон кушода шавад билет қимат мешавад? Не иншолло қимат намешавад. Ака кадом число ба билет фурӯхтосед? Билет нафурӯхтестем танҳо дар бораи билет гап зада истодаем ки билет нест граница маҳкама. Ака ҳамин мо мегем дигар шаҳр бирем дар карантин место дар Россия место дар Россия. Ака самолет мешавад ёки Екатеринбург? Не ҳозирашда нест шава хабартон мекунем. Дигар шаҳрҳои Россия рафта омадестанд ҳоҷи пашадараи клуби ҳо ай пашадараи клубам ҳафтум котлован бобои Путин то 11 мая карантин кард. Рост мегӯӣ? Иҷа чӣ гапа? Иҷа ҳеҷ гап нест бародарҷон. Ифтор будааст имрӯз дар самолёти Сомон Айр. Ана ҳамон маъном. Саломат бош бародарҷон. Ана инҷода чӣ гап аст ман шумода мефаҳмонам. Инҷода дар бораи билет ҳозир гуфтанд ки билет ҳастай самолёт мешава мардуми тоҷика меа ай Тоҷикистон меа ай иҷа мардума мегира мебара. Сомон Айр ҳаста билет ҳаста не ки Сомон Айр гуфт ки мо ягон ҷо оли саросима нестем ягон ҷо рафтанӣ нестем. Дар қадамшои Исоев дроин каналашда ҳаста дар қатъи Сомон Айр гап задагия. Самолёто Москва омадагиё дина одам мебаранд ай исон ба фикрам ҳо кай уй мешава Москва тиҷа иншолло шид хабартон мекунем. Манам ба худо наёфтам номеротона акаҷон. Саломат бош. Номерои мо 980 65 ҳоҷи Пекин кор кардестад? Саломат бош. Ворух Тоҷикистон кор накардестад? Чива ака намехонӣ? Хондестам ку то чанд сум мешава? Екатеринбург то 15,000 мешава ай 15 то 18,000 шояд ки бишава. Кай кушода мешава? Иншолло кушода шед шукрулло хабартон мекунем. Ба карантин давом дорад? Шояд ки давом дошта бошад шояд ки анҷом ёбад. роҳ чартер рейс намешава? Шида истодае чартер мешава иншолло. Салом ба фикрам шумо моҳи июн кушода мешава ё не? Шояд ки карантин место бура дигар шаҳр Россия карантин место бура дигар шаҳри Россия. Салом бародарон мегӯянд то 12 май карантин эълон кардаанд роста? Ҳамихел гуфта истодам. Садовод кай ҳуй мешида боша? Ки медона ёд кади садовода? Салом алейкум Москва душанбе рейс ҳаст ё не? ҳозирашда нест. Карантин то кая давом дорад? Карантин ҳамин қама ба шумо гуфтанем ки ҳозир бесрочнай
ака мада гӯй аз Тоҷикистон одамое ки Тоҷикистон паспорти тоҷикӣ доранд омада метавонанд? Не, омада наметавонанд. Ҳатто баъзеш русӣ дора, омада натавонистесанд. Ака ами патина спорем ё на? Ба фикри теҷа чӣ мешавида боша ака? Ҳамаш хуб мешавад иншоллоҳ. Қувват дошта бошӣ, споридан гир. Агар надошта бошӣ пул, ҳеҷ гап надорад. Патенет месӯзад, хита депортатсия мекунад, Тоҷикистон меравӣ. Бародар, мо дар шаҳри Алмато, Қазоқистонем. Агар роҳҳои ҳуй шава, ай шумо метавонем билет гирем Алмато, Сургут. Иншоллоҳ. Чаро не? Инҷа чӣ гапе бародарҷон? Тимурҷон, инҷа ҳеҷ гап нест. Дар бораи билет ҳаст нест, рейс ҳаст нест, дар бораи ҳамака гап рафта истодааст. Ака раҳмат, саломат бошед. Москва ба Теҷа кай? Новосибирск, Хуҷанд рейс бошад ака? Не, ҳозирашда рейс неста. Саломат бошед ҳоҷӣ, саломат бошед шумо. Салом алейкум ба ҳама ғарибон. Зинда бошед. Як бор дигар гӯй номеротон акаҷон, неким оҳиста. Агар номеромо гум даҳози занг мезанем, неки баъди эфир занг занем хубтар аст. +7 982 982 69 982 69 5 садовод 1 август ҳуй мешавад. Садовод дар рости гап ҳамун худокое ки ба гӯшти гӯспандай дар дилин килча мекунад, ман худмам ёд кардам. Намедонӣ ака, просто гапи точно намедонам ака. Не, точно гапи роста намедонем. Аэропорт кай ҳуй мешавад? Номаълум аст. Салом до кай ҳуй мешуда бошад? Иншоллоҳ ба наздикӣ ҳуй мешавад, хабартон мекунем. Ака ҳуҷи роҳҳо кай кушода мешавад? Иншоллоҳ роҳҳо кушода мешавад, ба наздикӣ хабартон мекунем. Хоби индиски, раҳмат дима. Ба қарибиҳо 2 самолёт рафта, аз куҷо рафтиянд? Ҳаст мефаҳмед? Саломат бошед. Боир самолёт Қирғизистон буд, Қазоқистон буд. Инҷа 100 одама гирифта рафтанд. Чартер буд. Чартер рейс кай мешавад ака? Гуфтанд ки рӯзи сеюма, рӯзи сеюм мешавад. Кай ман бизор шудам хове. Камкам бубурӯ берун бигап. Патентамон спорем ё не? Споридан гиред. Агар кор кунед. Ака ман патент споридагӣ нестем. Чӣ мешавад? Баъди карантин иншоллоҳ ҳамаш аниқ мешавад, агар патент наспорӣ. Салом акаҷон, ман 6 майда билет дорам. Москва клуб. Худо хоҳад иншоллоҳ рейс бояд шавад. Агар нашид 6 июлда мемонад. Ассалому алейкум додарҷон. Роҳҳо кай ҳуй мешавад? Кай медонед? Иншоллоҳ Марьям биби худо хоҳад ҳуй мешавад. ҳоҷӣ таробеҳ чӣ шуд? Иншоллоҳ таробеҳ рафта истодааст. Ака мо як модари хонашинем, садовода надидам намерам, барои шавҳарам мегум. Фаҳмо бахшиш. Хеле хуб гуфтен. Ака ҷавоб те. Ака ман дар шаҳри Екатеринбург мегем Питер Брем. Карантин месте ака? Аввалша чӣ гуфтӣ, охириша нафаҳмидем чӣ гуфтӣ. Карантин дар хона дар бишинем хубтара. Ҳозирашда ягон ҷо нарем ки вазъият вазмина. Ахбор ягон аст. Нони хӯрда надорем, ёрдам кунед. Саломат бошед Содиқҷон. Номерҳои ма дар занг занед, худо хоҳад ёрдамтон мекунем. 982 69 5 лайк ай куҷо зер кунем акаҷон? Бари болора бинед 94 якта зер кунед 95 мешавад. Салом ҳоҷӣ бобо. Валейкум ассалом. Патент пул супорем ё ки не? Агар насупорем чӣ мешавад? Иншоллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Нони хӯрда надорем, ёрдам кунед. Иншоллоҳ ёрдам мекунем. Номери телефони мо 982 69 5. Салом ака, номерои мулло Хайдара намедонед? Не, рости гап мо муносибат надорум қатъи мулло. Майлаш бародарҷон, ман рафтам паноҳат ба худо нигаҳбон бошад. Рӯдаки теҷа меган вакансия вирусо моҳи майда мероя меган. Иншоллоҳ шояд ки. Раҳмат ака, саломат бош. Ассалому алейкум брат. Тоҷикистон ба наздикӣ ҳаст вабше? Иншоллоҳ мешавад. Нест, худо хоҳад пайдо мешавад. ҳоҷӣ бахшиш, ҳами худат чӣ бар риш намемонӣ? Ҳами риш камай? Чертерба билет илоҷ ҳастае мегирифтанд. Фақат аэропорт ина медонад. Дар эфир нишон наметиҳанд дигар таробеҳра? Иншоллоҳ нишон метиҳанд, худо хоҳад. Роҳҳо охир моҳи май ҳуй мешавад? Худо хоҳад ҳуй мешавад. Ба иди рамазона ҳуй мешавад додарҷон, ки бирем ба ида? Майрам биби, не, дар иди рамазон кӯшиш кунем ки дар ҳамаи хонатон ташкил кунем, мардума ягон чи хӯрокаворӣ битиҳем.
салом ака, ма дар шаҳри Красноярск, ака мехоҳам Москва равам. Мешава ё не? Аэропорт агар занг зане, шояд ки аниқтарша бифаҳмӣ. Бародарҷон Сино: салом акай Ҳоҷӣ, карантин то охири моҳи май продлит карданаш? Ҳо, карданаш. Ёрдам кунед. Иншолло ёрдам мекунем. Ҳоҷӣ, мо Москва кор мекунем, ҷойи ҳайвоно. Ҳамин хазаинамон оху шикор мекунад. Мода кам кам гӯшт мета. Хӯрданаш дуруст аст? Рости гап ин саволҳои чи аст? Динӣ аст? Манам медонам қадар ҷавоб додани дуруст наметавонам ба шумо. Фақат ҳамин қадар мегӯям ки вақте ки паронда бошад, гарданша нагирифта оварда бошад, значит вай ҳаромай нахӯрем. Паронда боша, мурда боша, агар вай барои ки агар паронда боша ва бо бира мақсад калаша бигира, хунаш бирава, ҳеҷ гап надоштагист. Салом ака аз Казан. Ва алайкум бассалом. Тоқат кунед насиб то охири май меравем хона, иншаллоҳ. Ассалому алайкум бародаро, созен хубен, шукронаи Худо. Аз шумо пурсам, номи шумо чия ака? Парвиз. Дар ҳаққи ҳамдигаро дуо фаромӯш накунед, иншоллоҳ. Мардума ёрдам кунед. Салом, мо бачаҳои мастчо, Худо нигаҳбонтон боша. Билет ҳаста, мефурӯшӣ? Иншоллоҳ шава хабартон мекунем. Эвое Закира мурдам Дударҷон. Айзикира мурдам Дударҷон. Салом алейкум, ман дар Муромский област. Саломат бошед. Салом алейкум, ман патент диру супоридам. Баракалло. Чеки дигар хел додан. Банкомат мегуфтед сабабаш. Ягон гап надорад. Главне ки шумо чек дода бошанд. Ягон чек фарқияте надорад. Салом ҳоҷӣ. Рейси Тоҷикистон кушода шидак. Иншоллоҳ ки олӣ нашида, Худо хоҳад бояд шавад. Ака раҳмат ба ту. Саломат бошем. Ба шумоам раҳмат. Салом Москва, роҳ ҳуй мисол мешавад? Иншоллоҳ ҳуй мешавад. Салом ҳоҷӣ. Роҳ ҳуй мешавад ё қарибӣ бурем? Иншоллоҳ насиб ида мегзаронем, шояд ки баъди ид кушода шавад. Ассалому алейкум бародаро, теҷики раҳ кай ҳуй мешавад? Иншоллоҳ ҳуй мешавад. Парвиз Мирзоев, Худо ҳидоятат кунад. Салом алейкум акаҷон, ами граница кай кушода мешавад? Иншоллоҳ Худо хоҳад кушода мешавад. Дударҷон, агар роҳҳо ҳуй шаванд, билет қимат мешавад? Не, билет қимат намешавад. Париз ака мерави Красноярск, Москва мақсад уҷа меравӣ, рави гам наметиҳам, ғамат метиҳанд, ҷои кор расиданда беҳад ғамат метиҳанд. Карантин то 11 май. Ҳар як шаҳре ки шаҳри Россия ки агар як дона касалӣ дошта боша, ира фаромӯш накунед ки дигар шаҳр рафтанда шуморо бисёр ғам метиҳанд. Париз Мирзоев бисёр одами хуб даст. Бародар, билет чӣ хел гирем? Озирашта номаълум. Фақат аз аэропорт метавонед ки аниқтараш кунед. Ҳамин рӯз Путин гап зад, надидем дар ютуб? Дидем дар ютуб гап истод прямой эфирда. Салом ФМС кор кардеса? Бале, ФМС қати инфитсия ҳар душ кор кардеса. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Раҳмати калон Дударҷон. Саломат бошед. Кай рейс мешава ако? Иншоллоҳ шава хабар мекунем шуморо. Салом алейкум. Граница аниқ кай мешава? Граница қати карантин оли номаълум аст. Аниқ шава хабартон мекунем. Салом алейкум ака. Ва алейкум вассалом. Салом Москва хуҷан кай билет мешава? Иншоллоҳ насиб билет шава, шуморо хабар мекунам. Ҳоҷӣ биё моне. Чира биёрам монам? Ина стакана мегирам. оба мехӯрам, бо ҷошта мемонам. Худо аз шумо розӣ боша. Ина мондамаш. Ака чӣ ба Тоҷикистон ёрдам намекунам муҳоҷирони тоҷика? Мо худмон ҳаминҷа ёрдам кардестем. Шарта бо Тоҷикистон мақсад қатъӣ кунен. Тоҷикистон, аммо Тоҷикистони хича ёрдам кардеста. Ҳар як шаҳр ки границаш маҳкам бошад, чӣ хеле ёрдам кунад? Парвиз Мирзоев нафаҳмидам. Аммо ҳоҷӣ Язнатай Парвиз Мирзоев нафаҳмидам. Аммо ҳоҷӣ саломат бош бародар. Мардуми то қат кунед, мехӯрем хона насиб мерем иншоаллоҳ Худо хоҳад. Ака Паризҷон, и тараф агар одам баранд, аю тараф мебиёранд ё не? Куҷо баранд? Мо нав омадем Москва, Тоҷикистон ҳуй мекунем иншоллоҳ. Ҳо, агар айса ки самолёт ки рафт чартер одам бурд, аюса обязательно гражданиҳои хича меёранд. Шӯхи зура. Саломат бошед ака, зинда бошед. Тоҷикистон
навни латка қатил брейн. Саломат бошед. Мешавад рейсҳо ба Тоҷикистон. Точно кай рейс мешавад? Баъди май, июн, июл, август, сентябр маълум мешавад худо хоҳад. Салом бародар. Ва алайкум ассалом. салом мекунед, ягон хабар нест. Ай парвоз, иншоалло хабар шава ба шумо мерасонем. Ҳамин рӯз як хабар шунидем ки рӯзи сеюм ё ки сеюм самолёт чартер мешавад. Шумо ҳозир куҷо ба? Мо дар шаҳри Екатеринбург. Чӣ ёрдам кардестин шумо барои мо? Бобо Бурхонов, барои шумо чӣ ёрдам кардестем? Шояд ки дар наворҳои пешинаи мо набошед, як бор дар омада тамошо кунед, иншоалло ки мефаҳмед, мебинед. Ака рӯзи 3 май ай Тоҷикистон Екатеринбург рейс мешавад. Толка шаҳрвандои худша меёранд. Барое ки самолёти российский боша, агар шаҳрвандои худша меёрад, баъд айси намеравад. Агар Сонайр боша, айси биёяд, айси шуморо мебарад. Салом аз бачаҳои Кӯлоб, кӯчаи Фирдавсӣ бародар. Чартер мумкин билет гирифтам. Мумкин нест билет гирифтам. Чартер барои мо шумо нест. Салом ака. Меган сеюм билет ҳастай. Ростай? Шояд ки боша, аниқ нестай. Тоҷикистон бурем, карантин мекунанд. 100% карантинтон мекунанд. Кай ҳуй мешавад Тоҷикистон рафтан? Тоҷикистон аллакай карантин кардам, мактаборо маҳкам кардам. Рӯзи 1 май якта самолёт мебиёд, неки намерава. Ака ай мора наихони. Мехонам Хуршедҷон, чӣ мана мехонам? Саломат бош ака, раҳмат. Билет шава хабар кар. Албатта мо хабар мекунем худо хоҳад. Салом алейкум. Акама депорт чикор кунам? Моҳи феврал омада будам. Ҳеҷ нака бародарҷон, бе ташвиш ҳамҷа гаштам ки границаҳо шава, баъд худмон роид мекунем. Акама депорто чикор кунем? Моҳи феврал омада будам. Ҳозирашта гаштам ки ягон роҳ нестай. Акаҷон, ами ма патент надорум, дар документом печати дорум. Агар ка ами бо дубора печат кунам мешавад патент гирифта? Бародарҷон, ягон чи патент ихе гирифта намешавад. Кай ҳуй мешавад? Номаълум. Сбор Аллоҳ бандаи бо сабр дӯст медорад. Иншоалло ҳамаш бояд сабр кунем. Иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Маълум нест. Мо билет поезд дорем. Ай шаҳри Екатеринбург Питер равем. Карантин мешинед ё дар Питер ё не? Мебаранд аввал сразу проверкатон мекунанд. Агар ягон температура, ягон дефект надошта боша, иншоалло ки ҳеҷ намешавад. Ака ҳамин аниқ кай ҳуй мекунад? Иншоалло насиб баъди моҳи май, июн, июл, август, сентябр, баъди сентябр маълум мешавад. Бародарҷон, ҳамихел кушодан бо нархҳои билет дар осмон мебаршад. Не, иншоалло билет набояд қимат шавад. Билетои чатр рейс чанд сума? Ира аз аэропорт мепурсӣ билетои чатра. Бош ака. Худо нигаҳбонтон бошад. Салом алейкум ҳоҷӣ созӣ братам. Шукронаи худо созам бародарҷон. Худо нигаҳбонтон бошад. Ҳама каса, нафароне ки раҳмат калон, нафароне ки дар эфири мо иштирок карданд, нафароне ки лайк монданд ва навори моро паҳн карданд. Департ кай карда мешавад ҳамиҷа? Номаълум. Чӣ баъди сентябр мегӯй бародарҷон? Барое ки ҳозир номаълум аст. Ҳозир ман шуморо агар моҳи дига бугум ки баъди сентябр кушода шавад, мегӯям ки ҳоҷӣ дурӯғ гуфтад. Барои ҳам ман моҳҳоро такрор ба такрор дароз гуфтан мегирам. Салом алейкум, братан. Сколько стоит в Таджикистан сейчас билет? Когда открывают, можешь сказать? Депорт намешавад. Ака Россия сар метиян? Намедони ака. Аз аэропорт кайф мешавад. Мегӯям билет 40,000. Не, 40,000 дурӯғ аст. Браҷон, билет Таджикистан 15-16 тысяч до 18 тысяч будет. Пока неизвестно, когда рейс открывается. Когда рейс будет, когда самолет будет. Когда граница открывается, мы это не знаем. Насчет билети чатр фақат аэропорт мефаҳмед. 40,000, 50,000 мо намедонем. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хоби хуш додарҷон, беҳтарин инсон илҳо вақт. Раҳмат. Мо дар Москва пешат ҳозир ба Питер рафта, лекин документои патент регистратсия надорем. Пули патент спорим, чӣ шуд? Споридан гирем. Мо дар Москва мешем. Ҳозир ба Питер рафта, лекин документои патент регистратсия надорем. Ҳеҷ гап надорад. Рафтан гирем. Вақте ки рафтем расидем, баъд маълум мешавад ки чӣ гап мешавад. Ака карантин Тоҷикистон меган карантине ростай? Ҳо, бале ростай. Тоҷикистон карантин шуда. Бахшиши зиёд аз ҳамаи шумо мо бахшиш мепурсам.
ана вақти хуфтанам шид, вақти намозам шид, ана мо хеле мондаам шидем бародаро. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон рӯзҳои шуморо қабул гардонад. дуо мекунем ки худованд бахшандаи меҳрубон аз ин мушкилиҳо шуморо озод гардонад. дуо мекунем худованд бахшандаи меҳрубон ҳар кадоми мо шуморо ба роҳи рост, роҳи дини сироtal мустақим ҳидоят кунад. паноҳатон ба худо, худо нигаҳбонатон бошад. то бозӣ дӯстони азиз.